одаме ки фикрони сарватмандӣ дорад, нигоҳ мекунаду оянда мебинад. Сараш ба ҳамин фикри оянда ҷо мекунад. Аз паси ҳамин идея шуда кор кардан мегирад. То ба ҳамон муддате, то ба ҳамон рӯзе ки ҳамин фикраша амалӣ нагардонад. Дидед, фикри камбағал чӣ хелай, фикри сарватманд чӣ хелай. Фикри камбағал мебинад коррупсия, безработница, мушкиле, вознение, бало, батар. В общем, фақат фикраша мехели гапои хом, чизҳои хом, дигар чиз дигар дидан наметавонад. Намешад, накун, намемонад, пул нест, кризис, бисёр чизҳо, мехели чизҳо. Одаме ки фикронаи сарватманд дорад, оянда мебинад. Ба оянда бовариш аст. Оянда мебинад, баъд фикр мекунад, кор мекунад ки нақша мекунад ки ҳамин фикрама чӣ хел амалӣ кардан то ҳамон фикраша амалӣ накунад, даст намекашад. Мана мисол дуюм фарқаташ, мардуми камбағал сармоя ҷамъ намекунад. Нигоҳ кунед, фаҳмиши одам, фаҳмидед, мишление, уровень мишления, фаҳмиши одам. Одами камбағал сармоя ҷамъ намекунад. Мана мисол, ман 1 сол шуд ки қариб ки шумо ма дарс гуфтагӣ будам ки сармоя ҷамъ кардана сар кунед. ба фикри шумо ҳаме мардуме ки ҳамин ман ба 100 000, 500 000 тоҷик мана гӯш кардагӣ бошад, аго ки 1 миллион тоҷик гӯш кардагӣ бошад, ҳаме ҳамин сармоя ҷамъ кардан сар кард? Не. Одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, гӯш кунадам ки намекунад.